мо ҷавонон вақте дучори сахтӣ мешем, гирифторӣ бароямон мерасад, рӯ меёрем ба оҳанг гӯш кардан, рӯ меёрем ба сигор кашидан, рӯ меёрем ба масиҳатҳое ки ҳеҷ хайре дарунашон нест. Мо ки мусалмонем, мо ки идои мусалмонимон меша, саҳоба вақте ки сахтӣ барояшон мерасид, фишор барояшон меомад, рӯ меоварданд ба истиғфори зиёд, рӯ меоварданд ба намоз хондан, рӯ меоварданд ба дуо кардан. мо ки мусалмонем, мо ки пайравони Муҳаммад Расулуллоҳ ҳастем. Худованд дар Қуръони Карим мефармоянд: ҳамоное ки имон оварданд ва дилҳояшон бо ёди Худо ором мегирад. огоҳ бошед, танҳо бо ёди Худост ки дилҳо ором мегирад. ҷавоби гирьяҳои шабонаи Расулуллоҳ, ҷавоби сахтиҳое ки кашидааст, ине ки ҷавобашро бо масиҳатҳое бидиҳем ки ҳам Худо, ҳам Расули Худо норозиянд. ҷавоби заҳматҳои Расулуллоҳ ин аст ва валлоҳи ин нест.